Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони меҳрубон, имрӯза видеои мо дар бораи нами шарфҳо, румолҳо мешава, баъдан якчанд либоси туркии занона. Бо мо бошед, видео давом дорад. Анами намуд шарфҳое ки инамиҷа бинед, ана намуд араидовора бинед, ино румолан. Араидово 30 сомонӣ, 35 сомонӣ нархош. Касое ки мехоҳанд ира омада мустақилона харидорӣ кунанд, ин дар сеюм дарвозаи корвон тарафи пажарник ҷойгир аст, дар якум рият. Ина марҳамат, касое ки хоҳишмандед омада сеюм дарвозаи корвон тарафи пажарник якум рият анами ҷои румолоя омада харидорӣ кунед. Касое мехоҳед аз мо дархост кунед, пас анами ёра тамошо кунеду нархоша фаҳмед, то ин ки мо ба шумо равон кунем. мо айни ҳол дастафкамон дар даруни Тоҷикистон, мисол касе ба ноҳияҳо заказ мекуна, дархост мекуна, вале ё ин ки ба шаҳрҳои Русия фақат тавассути почта мешава. Почта 2 килош 86 сомон. Ай дӯстони азиз, ба назар гиред. Анамихи посылка ҳами хел мерафтааст. Ин нархи дастафкара ман мондагӣ нестум. Ин нархи ҳамин почтаи хидмонай. Ман як духтарак даравон карда будам. аз ҳамин сабаб нархиша меқай шумода мегум. Анам шарфҳое ки бинед дӯстони азиз, ряди болову дуюме ки ҳаст, ино шарфҳои 130 сомонаянд. Беҳад шарфҳои хушрӯанд, шарфҳои туркӣ. Якум дуюм ряд шарфҳои 130 сомона. ана ин шарфҳое ки блестящие шумо дида истодаед ва ё 70 сомониянд ҳангоми мо харидорӣ мекунед. баъд ана ин шарфҳои розови дигарша аз поён дуюм ряда бинед дӯстони азиз, ино 70 сомон, 65 сомонай. ана шарфҳои вишивкадори гул дорад, ана сиёҳ аст, аз боло чорум ряд ва ё 70 сомониянд. ана румолои калони сафед 45 сомониянд, калонан ва ё. ана бинед дӯстони азиз, бо кадомеша ки намедонед пурсон шавед. аз ана ино ҳасташ, ино 60 сомонӣ шарфҳои калонай. ина нигин доранд. ина марҳамат тамошо кунед, баъд дархост карда метавонед. ана минам чанд намудуш аст. баъд ана ин румолое ки чӣ хеле меган сичоқдор, аз ин чанд размер дора, чанд ранг дора. нархҳои ино сар мешава аз 20 сомон, 25 сомон то 30 сомона. 20 сомонаш майдатара, 25 сомонаш размери миёна, баъд 30 сомонаш ин калонай. набинед ози кушодагиша ма шумода инора нишон метиҳам. ана бинед, ана инаш 20 сомонашай. ҳамаш ҳар ранг доранд, фақат ки размерош ана инаи 30 сомонаи калонанд. ёям бинед размерош чӣ хушрӯванд, рангош хушрӯванд. набинед, касое ки хоҳишмандед марҳамат тамошо кунед. ана ин намуд шарфҳои аднатоне ҳаст, 25 сомонӣ. агар аз мо дархост кунед, ина 25 сомонӣ, ана ин намудаш 30 сомон мисол ҳаст. шахсое ки харидорӣ кардан метавонед мустақилона. ана ино 35 сомон бинед, ино шарф ҳастанд. ин аднатониё дар бозор ҳаст савдода 15 сомонашам, 20 сомонашам, вале дар инҷа ин 25 сомонаяй, барое ки сифати камакак дигартаракай. ана бинед, ин намуд 30-35 сомон. ана ин румолое ки ма гуфтам, 30 сомонашу 25 сомонашай кушодагӣ. дидед чӣ хушрӯвай ҳози и бо амин румоло чӣ хеле меган ба мода даромадагиянд. ана ин намуддо ҳастанд румолои калон. и 45 сомон, 55 сомон. бенигинаш 45 сомон, нигиндорош 55 сомон. ин румолои калоне ки мисол ба анамин занҳои калонсол истифода мебаранд, барои ҳамуно ҳаст. ана ин намуд бо нигиндоро ҳастанд. инам румоли калонай, нархи 60 сомон.
марҳамат тамошо кунед. шахсоне ки мехоҳанд харидорӣ кардан омада мустақилона аз бозор аз анамин сеюм дарвоза харидорӣ кунед. дар ин ҷо инчунин бо анам херумоло аст. ино туркиян. нархҳои ё 65 сомонӣ. ана бинед дӯстони азиз. аз инам чанд рангай пешниҳоди анамин харидорон карда шудагӣ астай. 65 сум, инаи 55 сум. ҳар намуд. иноям туркиян. анамин намуд румоло. ино калонан. размерашон ёра калонай. ози ма бо дигар намудошам нишон метиҳам ба шумо. пешниҳод мекунам. баъд шумо метавонед ки аз байни инҳо якташа интихоб карда омада харидорӣ намоед. ана ин намуд 45 сомоно ҳастанд. ино румол ҳастанд. бинед чанд намуд гул дорад. ряди болову ряди анамин дуюм. ана ино 45 сомонӣ. я дӯстони азиз, ана ин намуд аста. ин намудам 45 сомон румолай калони комбахтӣ. тамошо кунед дӯстони ман. ба касе писандай баъд омада харидорӣ намоед. ана ин намудора бинед чанд ранг дора. гулошонам бинед чӣ хел астай. ино нигин доран. ҳар кас мехоҳад ба хости дили худаш омада инҷа ба интихоб карда харидорӣ менамояд. аз ана ин румолчаҳои хурдакаке ки аз таги румол мебанданд ин майдача аз и ҳаст. баъд бо болора бинед ана ин намуд астай. ино 15 сомонӣ дӯстони азиз. ино майдачаян. анау шанелу гучиё дигар нархан. нархҳои ваё аниқ набуд нагуфтам. ана ин намудо дӯстони азиз. ана и дар бораи аббаяи туркӣ пурсон шуда буданд. анам яке аз аббаяҳои туркиро ма шумода пешниҳод мекунам. нархи ин 600 сомонай дӯстони азиз. бинед чӣ қадар хушрӯвай. остини 3/4 остинош. ана ин намуд куртаҳои туркӣ тозае ки сифаташ хуб аст. сифаташ дар дараҷаи аъло чӣ хеле ки мегӯянам хел ҳаст. анамин намудо ҳастанд. нархҳошон 350 сомонӣ. на марҳамат бинед. шахсое ки гуфта будед куртаҳои туркие ки ман пешниҳод кардам ва ё арзонан 250 шумо гуфта истодед, 200 гуфта истодед. наход куртаи туркия меқа бошад. дӯстони азиз, ман аз оптовӣ мебинам. баъд шумо да камакак болош да пул монда гап зада истодам. баъд ин ки ками куртаҳои туркӣ низ сифат дора. сифати хубаш ҳаст қиматтар. бо сифати камакак поёнтараш ҳаст бо нархи арзонтар. хулоса ана бинед дӯстони меҳрубон. анаи спортивный костюм чӣ хеле гуфта будам пурсон шуда будам. анаи 350 сомон. иям сифаташ беҳад хушрӯвай. аз ин дурангай зардаю баъд сафед. дар ана инҷа чанд намуде ки анамин намуд ва ёра ма шумода пешниҳод мекунам. ози ино бебрукан. бинед дароз дароз кардиганану инами спортивный халатану. ана бинед ҳанамино ҳамаш нархҳошон дӯстони азиз 300 сомонӣ. касое ки омада харидорӣ кардан мехоҳанд ана марҳамат биёед ва аз мо дархост кунед ё омада анамин мустақилона аз анамин магазин харидорӣ кунед. ин магазин дар 4 дарвозаи корвон дар 1 ряд қарор дора. ана ин намудо ҳастай. тарафи мираж ана ин намуд ҳаст. бинед чӣ қадар хушрӯва ино. 280 300 280 нархошон ҳами хелай. сифатошам беҳад хуб ҳастанд инора. ози бо
аз ин тараф ма бо дигар намудошам нишон метим. Ана ин намудора бинед чӣ хел хушрӯанд, дароз дарозе нағзан. марҳамат тамошо кунед, баъд омада харидорӣ намоед. аз анаи рангҳо бинед чанд се ранг дора. бо кабуд доштааст 4 ранг. ана вай сирху бардовие ки ҳаст кунҷда, вай аллакай дига фасонай. болора бинед, дар боло низ чанд намуд, чанд фасон пешниҳод карда шудагиай, чанд модел. аз анаи тараф нигоҳ кунед. баъд ино кадомеш ки кӯтоҳак ҳастанд ва ё ҳамроҳи бурукшонанд 300 сомон ҳамроҳи бурук. ино чӣ хеле ки нав номбар кардам, нав гуфтам, туркӣ ҳастанд. сифатҳои хеле хушрӯ, сифатҳои хеле хуб. ина марҳамат тамошо кунед. баъд омада интихоб намуда харидорӣ намоед. шахсоне ки нами вайёра хоҳиш карда буданд дар бораи нами либосҳои туркӣ видео пешниҳод кардан, тамошо кунед. ами спортивнаи либосора. анаи намудора бинед чӣ хел хушрӯай. анаи сирху, анаи вайш свети хакиш, ино брук доранд 300 сомонӣ ҳамроҳи брукошонанд. бинед, ина брукашам аз нишон метиҳам агар имкон шавад. ина брукошон. диде дӯстони азиз, амин вайёра ҳамин чизое ки озма пешниҳод кардам, кӯтоҳош брук доранд, ҳамаш фақат дарозош бебрук ҳастанд. анаи дарозора бинед чӣ хел хушрӯанд. хеле озе гуфтам, ин сифаташ яке аз сифатҳои беҳтаринай дар бозор. на пахтагии тоза. ана дарозии инама бо кушода то охира пешниҳоди шумо кардам ки бинед ай поёнош чӣ хел орош дода шудагиай, чӣ намуд омадагиай поёнош. и дарозиш аз зону поён меиста. анаи сиёҳшам инчунин ма поёнша кушодам то ин ки шумо хубтарак бо тамошо кунед, бинед. баъд ана ино ҳастанд куртаҳои туркӣ. анами куртаҳое ки чанд та ки амҷа ҳаст 600 сомонӣ ай нархошон. абаяву куртаҳое ки дар ин амҷа ма пешниҳод мекунам, нархошон 600 сомон. ино низ туркӣ ҳастанд. ба қавле ки мегӯям куртаҳои пеши пеш. инчунин дар инҷа абайҳои гуногун пешниҳод карда шудагиай. афсӯс ки ма вақтам камтар буд, ҳамаша ба навор гирифта натавонистам. абайё 600 сомон ҳаст, баъд 800 сомон, 900 сомон. ма дафъи дигар ки рафтам бо пурратар ба шумо пешниҳод мекунам. хулоса дӯстони азиз, имрӯз